Навишка пахаем бурашайна соҳиби iPhone 17 Pro Max шиди напаҷун 1400 сомон да аксия кардем магазини мо шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 навишка пол навишка бикашаш ина дахараку бин кадотон бигирин шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 телефони алиши ҳам дошта бошем алиши ҳам мекунем баъдо ина бин марҳамат бикаш сахт бикаша пайне ина бардоро бин магазини мо шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 аксия кардем iPhone 16 Pro Max мегири 17 Pro Max мегири пачка сурат сеугаздаги дорам 1400 аксия кардем ина ҳушка ламинат тӯшам кан ина баъдо бин марҳамат шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 баъдо ина дем пачка ина чӣ хеле духтаракода чӣ гуфтан япа бем бигирена шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 бем баъдо марҳамат ина ҳамаи модели телефонро дорум баъдо телефони беу дорем болои шту метен телефони пачка мегирен бем баъдо оригиналш ҳам дорум тайландш ҳам дорум 4 дам да iPhone овардаги баъдо дақарган на марҳамат пачка баъдо бин дар панаи худо бошем